ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардруи азиз, апашко ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай, зинда бошен. Имрӯз 16 майи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 126 сомонӣ. Бардруи азиз, дар имрӯза видео анахонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагиам. ҳозир барои шуморо якта ба якта нархошона гап мезанем. фақат шумо то охири видеора тамошо кунед. Бардруи азиз, хона ва квартираҳои арзон гарини бисёрай. ва форатон ки ай ҳами канали ма ягон рӯз мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардруи азиз, апашко инем поён дар кнопкаи подписатсияку ҳамура биҷиқен ки ки мисол ман видеои нав дар YouTube модам, телефони шумода мерава. Подписатсия, лайка фаромӯш накунед. Ана ака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. ана ака бардруи азиз, апашко мо эълона сар мекунем. марҳамат то охири видеора тамошо кунед. квартираи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, кӯчаи Сомониён, дом 11 этажай. бехонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 49 метри квадратӣ. ремонти квартира пад абой тайёра мега. овсвеч ҳастай, ҳуҷҷато шартнома доштай, ба наздики дома месупоранд мега. мактаб, садик, балниса, раи калон наздик будай. бардруи азиз, нархи квартирара 298 000 сомонӣ мега. 298 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамаша дар рӯи экран айстагим. номерои телефонаш ватсапам дора. занг бизанед, квартираи арзона аз шаҳри ваҳдат, кӯчаи Сомониён бихаред. бисёри бардро ай Тоҷикистон, ай ғарибӣ, яъне ки ай Россия гуфта буданд ки ягон квартира аз ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ бонен. марҳамат бардрои азиз, ина гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ, пешина Калхозобод, кӯчаи Ҷ Балхӣ, доми 3 этажай, сехонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 56 метри квадратӣ. соҳиби квартира гуфтагия ки баъзе чизҳошам мегирем, не ки бисёри чизҳош меиста. фаҳмидем бардрои азиз, баъзе чизҳошам мегирифтиян, не ки бисёри чизҳои ҳамин квартира месодай. ана соҳиб гуфтагия ки харидорои аниқ занг бизанед, срочне бо савдо мешава. бардрои азиз, нархи квартирае ки тамошо кардесен 380 000 сомонӣ мега. дар ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ айсуни азиз квартира 380 000 сомонӣ. бардрои азиз, сета рақамҳои телефон шамондагиам, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед, квартираи арзона аз ноҳияи Ҷалолдини Балхӣ бихарен. беҳтарин нархай. бардрои азиз, хонаи десен қарор дорад дар Россия, Калужский област, Спас-Деменский район. мана 10 сотиқ замин, 3 дар хона кардагӣ. маълумотша бо дар рӯи экран айстагиам.
10 сотиқ замин 3 дархона дар Калужская област, Спас-Деменский район. Сuni азиз, ремонтш миёна будай об свет газ дора, ҳуҷҷатош 100%, кухни баня, ҳоҷатхона дарнда дора, бернда, чакдон, ҳоҷатхона дора. Мисол бо гирди хона маҳкамаи дарахтои мевадиҳанда доштай, ана вақти фурӯхтан холодильник, мошинаи пӯшокшӯӣ, мисол ҳамин чизош месtoтай, отоплениёша нав кардагиан. Суни азиз, хулоса мега ки бисёри чизҳош местай, апашкай, срочни пулш даркорай, мактаб, саддик, баленсараи калон, завод наздикай. Бардруи азиз, нархи ҳамин хонае ки тамошо кардесен 800 000 рублаш мега. 800 000 рубл ба суми сомонӣ 103 000 сомон мешавад. Ба пули рӯзӣ гуфта ки 800 000 рублаш бугӯ. Ва бардруи азиз, Алиша мешавад ба хона дар шаҳри Душанбе. Номерои телефонаш ҳастаи даи рақамҳо WhatsApp ҳам дорад. Чихеле гуфтем хона апашкай, срочни пулш дар кор шудагияй. Касе харидори аниқ бошем, бардруи азиз, марҳамат на занг бизанед. Мумкин ки хай ба имсол ягон рубли дига арзонаш кна. Бардруи азиз, хона чихеле гуфтем дар Россия, Калужская област, Спас-Деменский район. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бардруи азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷе як дона лайки бепла биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дига барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. Мо дар видеои оянда рекламаи зурш мекунем. дар ин видеоли квартира ҳам ҳаста. Бардруи азиз, мақсад дига хел квартироро ҳам ҳаста. то охири видеоро тамошо кунен. Бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, Уртабыз, Шарора гуфтагияй. бардруи азиз, 2 сотиқ замин дар хона кардагӣ. ана соҳиби ҳамин хона маълумот дагия ки хона қарор дорад дар маҳаллаи Уртабыз, шаҳраки Шарора. нархи мондагӣ бо муомила мешавад. Суни азиз, яъне ки бо муомила дора гуфтагия ки мисол ҳамин чанде гуфтисем бо муомила мекунем. бардруи азиз, срочни фурӯшӣ будай нархи ҳамин хонае ки тамошо кардесен 120 000 сомонӣ мега. 120 000 сомонӣ. чихеле гуфтем хона дар шаҳри Ҳисор, Уртабыз, тарафи Шарорада. марҳамат, занг бизанед. бардруи азиз, барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепла биҷихен. касе меҳмонен, подписатсия кунен ва аз ҷое ки хонатон дар корай комментарияи ҳамин видеода бинависен. мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон. як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадрат, доми навастройка. квартира ремонти нав кардагӣ. соҳиби квартира маълумот дагия ки ана қарибишда мактаб, саддик, бассейн, кохи нур, парк наздикай. ҷош беҳад ҷои хуб будай. суни азиз, мақсад ҳамин территорияш беҳад территорияи хуб будай. нархи квартирара 248 000 сомонӣ мега. 248 000 сомонӣ. квартира, бардруи азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки регари пешина. марҳамат, харидорои аниқ занг бизанед. 248 000 сомонӣ квартира дар шаҳри Турсунзода. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи Дисабур, пешина я Мирзофозилов гуфтагияй. бардруи азиз, сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 74 метри квадратӣ. думои пешина квартира нав ремонт кардагӣ мега. соҳиби квартира маълумот дагия ки хона қарор дорад дар шаҳри Норак, Дисабур, дар наздикии боғчаи кӯдакона, мактаб, балниса, мисол ҳамаи чизои лозима наздикай мега. срочни фурӯши, бардруи азиз, ба ҳама лавозимотҳош. доми тахтагӣ гуфтагия. суни азиз, мисол касе маълумот дорен аи шаҳри Норакен, доми тахтагӣ гуфтагия ку комментария да бинависем, мисол доми тахтагӣ чӣ хел боша. бардруи азизам, нархи квартира 230 000 сомон бо арзон мешава. мумкин ягон сомон арзон куна. харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед. барвақтар боша, занг бизанед. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Шамсиддини Шоҳин. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 35 квадрат. думои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира анамисол маълумот дагия ки як комната фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, Шамсиддини Шоҳин,
дар 2 этаж қарор дорад, кондитсионер, холодильник, стиральная машина, телевизор, мисол ҳам чизош маистодаи. Бардуи азизам, нархи квартире ки тамошо кардесен 245 000 сомонӣ таргават мекуна, яъне ки бо арзон мекуна. Марҳамат бардуи азиз, мисол касе дар квартира дар кор будаи шаҳри Кӯлоb, марҳамат занг бизанед. бардуре ки шаҳри Бохтар квартира гуфта будем, марҳамат гӯш кунед. Квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қорғонтепа, кӯчаи Кайҳонавардон. Якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 38 квадратаи доми навастройка квартира ремонт дорад. соҳиби квартира маълумот додаги ки якхонагаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Тец, дар бинои нави ана тарабхонаи Мия Сариба қарор дошта, кӯчаи Кайҳонавардон 43. бардури азиз, нархи квартире ки тамошо кардесен 310 000 сомониш мега. 310 000 сомонӣ. бардури азиз, харидори аниқ занг бизанед, бо арзон мекардай. марҳамат, мисол ана числаи видеоро ҳама вақт нигаҳ кунед ки мисол барвақттар боша, баъд занг бизанед. ханаб хеле бардури азиз, пашкаҳои бад навори ана видеои мисол ана хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, мисол аз куҷое ки арзонтар мурои кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. бардури азиз, як чизе ёдам зад, бисёр вақт ҳами коммент карда менависанд ки якай савдотиҷӣ дар куҷое наметавӣ. бардури азиз, илтимос мекунам подписатсия кунед, ҳами гапҳоро дига намегӯед. мақсад ки вақти подписатсия кардагӣ набошӣ, видеои ма 1 моҳ 2 моҳ пас дада мерава. барои ҳам бардури азиз, ҳами подписатсия кардагӣ бошед. ҳами як рӯз пас ман видеоҳои нав мемонам дар канал. подписатсияро ҷиқиден, поёна нигоҳ кунед, подписатсия нависаги ҳамро ҷиқиден, зангулача мебурад, зангулачаро бологӣ дамонед, ки мисол ман видеои нав дар YouTube мондам, телефони шумода мерава. агар ягон кас мошин, хона, квартира реклама, мисол барои реклама дошта бошен, ин ҳами рақамҳода танҳо дар WhatsApp шравон кунед ва чаяш ки до раиса ответ мета. то видеоҳои оянда бардури азиз, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.